ҳама вақт аз ҳамон худи унвони хурдие ки ман худам мешинасам ё дар бозор ё дар сохтмон ё дар маршрутка ё ягон ҷои дигар кор мекардам. ягон ҷое ки мақсад ба ҷо карданам надорад, ягон ҷои айбу шармам надорад, як характери инсона ба қувват мекунад. барое ки шумо вақте ки аз овони кӯдакӣ дар азоб калон мешавед, шуморо ҳеч чиз шикаста наметавонад. ҳоли акнун ман мехоҳам як суол бимонам инҷа ки бародаро, касе метавонад ҷавоб диҳад ки оё писари кадом вазир раиси кумита фирор кард, муҳоҷир шуд ё не? аксаран бачаҳои қишри поини ҷомеа ё ҳиҷрат мекунанд барои муҳоҷирати меҳнатӣ ё фирор мекунанд. барои чи аз вазифа вай кунам, фирор кунам? омор роҷе ба фирори мағзҳо ҳаст, омори расмӣ. мехоҳам омори расмие бошад ки фирори мағзҳоро муқаррар кунад ки 1 мағз, 10 мағз, 100 мағз чӣ қадар? бо омори давлатӣ ё бо омор дар ин бора ман шинос нестам, лекин ман гуфтанӣ ҳастам чи хеле ки гуфтам. мо дар як ҷомеаи ҷаҳонишавӣ қарор дорем. фирори мағзҳо аз ҳама гуна давлатҳо ҳастанд. шумо агар мисол биёред, аз Русия дар як сол 500 000 шаҳрванди Русия ба дигар давлатҳо кӯч мебанданд, мераванд. фирори мағзҳо бахшед аҳолии Русия хеле зиёд аст ва ин 500 000 ки шумо гуфтед барои аҳолии ин кишвар чандон мушкилоте нест, вале ки аҳолии Тоҷикистон назар ба аҳолии Русия 10 баробар кам аст ва агар аз Тоҷикистон 500 000 бираванд, медонед чӣ мешавад? вале ман дар ҳайратам. масалан 15 сол пеш мегуфтанд ки тақрибан 1.5-2 миллион тоҷик дар Федератсияи Русия кор мекунад. ин солҳои 2007-2008 буд. ҳоло соли 2021 аст. боз ҳам мегӯянд ки 1.5-2 миллион. ин теъдод зиёд нашуд? ба тибқи омори расмии вазорати корҳои дохилӣ ва мақомоти Русия дар ин кишвар, дар кишвари Русия аз Тоҷикистон беш аз 2 миллион муҳоҷир аст.